чанд қай дастот шустри боша вот нема дастой гули хто намонин ҳамқа пули нафс кор мекунин то чанд қа тамбал бошен систи фулус бошен ку умуман кор кардан наметонен вот бесполезнае кор кардани шумо систи фулуста мумкин дар якним азорам бигирен барам қа ҳаракат кунен ҳар як чиз аз хто наку нави да шогирдашуна этот подписчица ман нишонтон додам 700 чанда зада буда якум рӯза 770 зада буд ки нормаш 1400 я 1200 буд. Так что если якум рӯз дақиқа задагия як шумо представить кунен ки бояд даст чанқа омӯхта меша чанқа мезана так короче духтара планош бисёр планош боло менеҷер рафтане иншолло ки бо оянда даку мебинем кору борош чӣ хел меша иншолло бо мебиёем хабаргирӣ ма обязательно миём хабаргирӣ